кӯдакони деҳаи Поғус дар ноҳияи Варзоб тӯли 8 соли ахир маҷбуранд, ки чанд километр роҳро тай карда барои таҳсил ба мактаби деҳаи ҳамсояи Ғажнӣ раванд. Ин деҳаи бо бештар аз 1000 сокин ва ҳудуди 240 хонанда мактаб надорад. қаблан деҳае ки буд вай деҳа мактаб дошт. Мактаби аз синфи 1 то синфи 11 дошт. Бунгоҳи тиббӣ дошт дар худи ҳудуди ҳамун мактаб. Мактаби калон буд, кори гард дошт, муаллимо буданд, талабаго мехонданд, қариб 1000 чанд нафар, 1200 ё 1500 талаба хонанда мехонданд. аз сабабе ки дар наздикии Бустонсаро аз ҳамин ҳисоб хезонданд деҳаро. Мактабам хезонданд, халқ бемактаб монд. 8 сол қабл ба хотири тавсеяи бустонсарои берун аз шаҳрии ҳукуматӣ бо пардохти ҷуброн сокинони деҳаро кӯч доданд ва онҳо дар канори дуртари деҳаи Поғус дубора манзили зист бунёд карданд. Сокинон бо нерӯи худ дар ҷои зисти нав роҳу пул бунёд карданд, об оварданд, бунгоҳи тиббӣ сохтанд. барои бунёди мактаб қитъаи замин ҷудо шудааст, аммо барои сохтани он сармоягузор надоранд. ин ҳамин майдон 1960 сотиқ зиёда аз 7 сол шуд ки ҳуҷҷатгузорӣ шудагиаст. то ба ҳол чанд бор ҳукумати ноҳияда муроҷиат кардем. ҳукумати ноҳия дастгирӣ карда автобус додан ва ям муваққатан гоҳ кор мекунад, гоҳ не. сокинони деҳаи Поғус бо ёдоварӣ аз сарозир шудани кӯдакон дар пул ва гирифтори садама шудан дар роҳ ба мактаб мегӯянд, хастагии роҳ ба таълими фарзандонашон бетаъсир намондааст. вақти мактаб рафтан он тараф гаштон ҳам шоҳрои Ғажни, байни Ғажни қишлоқи мо дар роҳ пиёда омадан, набуд шароити мошин, дар роҳ омадан мошин расид. инем киф шикаст, 2 моҳ мо аз ҳисоби худ мо личини кардем. хай шофир ёрдам кард. 4 километр пиёда мера як тараф. мақомоти ҳукумати ноҳияи Варзоб аз мушкили надоштани мактаб дар деҳаи Поғус огоҳанд. барои осон кардани мушкили мактаббачаҳои деҳа ва равои онҳо ба мактаб автобусе ҳам ҷудо карданд. аммо Асрор Сафарзода, раҳбари дастгоҳи раиси ноҳияи Варзоб гуфт, сокинон замони кӯч додани деҳа пули кофӣ барои хариди хона ҳатто дар душанбе ҷуброн дарёфт карда буданд, вале нахостанд дар дигар ҷой манзил бунёд кунанд ва дар канори дигари деҳа сокин шуданд. ба гуфтаи ӯ, чун ноҳияи Варзоб аз нигоҳи иқтисодӣ худкофӣ нест ва ё зери дотатсияи давлат қарор дорад, пайдо кардани сармояи зарурӣ барои бунёди мактаб дар кӯтоҳмуддат мушкил аст. вале ба ҳар сурат санадҳои сохтани мактаб дар деҳаи Поғус омода аст ва ин пешниҳодро низ ба вазорати маориф низ кардаанд. ба гуфтаи мақомоти ноҳияи Варзоб, дар сурати пайдо кардани сармоягузор дар зудтарин фурсат ба бунёди мактаб дар деҳаи Поғус шурӯъ хоҳанд кард.